алиҷон рустига 2 сола буд, 2 солагиш машқ мекард. Бисёр ҳавас дошт машқ карданда, кам аҷманӣ мекард, растяшка мекард ба 2 солагиш. 3 солагиш дад салтоя ёд гирифт. Баъд оста бо салтои пеш, қафо ҳамаша ёд гирифт. баъд хонада ҳамин доимо машқ мекард. 5 сола буд, фақат машқ мекард хонада. Медид ки акаш машқ кареса, хучан фақат машқ мекард. резин мезад хонада, аҷмания мекард, растяшка мешишт, усулҳои приёма кор мекард, гӯштинаву, баъд акробатика мекард. вақте ки 7 сола шуд, мо ина мусобиқа бурдем. аввал як зал бурдум шуд, 2 рӯз дар ҳамун зали мактаби 79 машқ кард дар назди ҷон Муҳаммад Толибов. дар ҳамунҷа 2-3 рӯз машқ кард, ҳамон ҳафта мусобиқа буд уҷада. ва мо гуфтем ки хай ина мусобиқа дагар роҳ те гӯштин гирад. вазнаш бисёр сабук буд, 17 кило вазн дошт дар он вақт. дар вазни мусобиқа ки аз вазни 22 кило сар мешуд, ина дар вазни 22 кило навистанд. дар ҳамон мусобиқа баромада, худо ва шукр, ба 4 ҳарифи худ ғолиб омада, ҷои аввалро сазовор гашт. баъд мо як моҳ ҳамунҷа машқ карду, мо овардем, аз сабаби раҳ дур буданаш оварда дар мактаби 61 дар назди Зоиров Абубакр мондем шуд. дар ин ҷо як моҳ тақрибан машқ кард, бо мусобиқа шуд, рафта бо мусобиқада ҷо гирифт. дар мактаби миёнаи рақами 15 дар он ҷо бо якум ҷо гирифт. бо баъд аз вай бо дар мактаби 79 бо мусобиқа шуд, уҷадам рафта якум ҷо гирифт. вақтое ки бемор буд алиҷон, бо як мусобиқаи дига дар мактаби 61 шуд. мо ростигап розӣ набудем ки мусобиқа дагира, барое ки бисёр ҳолатиш камтар вазбин буд. мисол ҳичи фақат дар чиз буда, парҳезда буд, мисол ягон чиз намехӯрд. баъд мо розӣ набудем ки гӯштин гира, худаш бисёр зора кард ки дадаҷони да зали хидмон шудаги, ман мехоҳам ки мусобиқа гирм дар зали хидмон. дар он ҷо бо якум ҷо гирифт. бо пас аз он дар мактаби 15 мусобиқа шуда буд, дар он ҷо ҳам рафта бо якум ҷо гирифт. дар ҳамон вақти беморӣ шуда дар 6 мусобиқа ҷои аввалро гирифтаги. бо дар майдонҳои мисол гӯштинӣ наврӯзӣ буромада, дар як 5-6 майдонда буромада, дар он ҷо ҳам фақат ҷойҳои намоён, фақат ҷойҳои аввала гирифтаги. мураббиёни алиҷон ҳам тренерош бисёр умеди калон доштанд. алиҷон ҳам маълумо ки мегуфтанд бисёр хай худованд ба як ҳунару истеъдоди хуби додагие ки вақте ки алиҷон дар мусобиқаҳо мебуромад, дар сонияҳои аввал фақат дар 3 сония, дар 4 сония зиёд мекашид, дар 10 сония ба ҳарифони худаш дастболо мешуд. ҳамун устодон, мураббиён, доваро ҳамунҷа дар ҳайрат меомаданд ки чӣ хел ҳамин гуда буромада вазнаш ҳама савук асту, ҳатто то 10 кило аз худаш вазбиноям мезанад. бо ба усулҳои зебои худ ҳамаят дар ҳайрат мемонда. баъд мураббиё бисёр умеди калон доштанд ки ина тайёр мекунем худо хоҳа ба чемпионатҳои байналмилалӣ, ба чемпионати Осиё, ба чемпионати ҷаҳон тайёр мекунем. шуфтан иншоаллоҳ хай ҳар ҳафта ҷои аввала гирифта мебиёд. мо ҳама фикр монда ҳамин буд ки фақат алиҷона тайёр кунем. тақрибан 5 солагӣ шуда буд. дар гарданиш як чиз буромад, як қудуқ буромад барам. бурдем шуд, духтур бурдем, духтуро дидам, гуфтанд ки хай ба хайра, гуфтанд яй воспаление мегузарад. баъд муддати 2 сол ҳавай нагузашта мубарам, гоҳ паст мешуд, гоҳ баланд мешуд. баъд ҳамин сол мубарам калон шуд оста оста ҳамин гӯш ашнавӣ монд, бисёр камқувват шуд. баъд сараш дард мекард, айбиниш хун мерафт, дилаш гоҳ-гоҳ безур мешуд. хай бо ҳамин хел бурдем, мо ҳамин табобатҳои тоҷикӣ кардем, як муддати 2-3 моҳ табобатҳои тоҷикӣ кардем, фақат парҳезда буд. бо ҳам хай бо мусобиқаҳо бо рафт, гуфтем нарав, хай бачаам беморӣ хай мумкин нест айтад
қуввати чиз надорӣ, гӯшти гирифтан надорӣ ё чӣ надорӣ? Гуфт не дадаҷон, ман мерам мегирам. Гуфт хай бо хушбахтона рафт, бо чанд бор бо ҷои аввала гирифт дар мусобиқаҳо. баъд бурдем ба духтури ҷойи ҷарроҳии кӯдакона бурдем. бо гуфтем хай ака ина як ҷарроҳӣ мекунам, ба ҳамин халос мешава. Гуфтем ба ҳам қараболо рӯй кардам, гуфтанд ки рафта оҷода ай ҳамн ҷойи варам гуфтан чиз гиранд, функсия гиранд, маълум кунанд ки ҳамин чи ай, анализ гиранд. мо рафтем оҷа анализ гирифтан, аввал нафаҳмиданд, гуфтанд ина ҷарроҳӣ кардан дар кор. Хай баъд ҷарроҳӣ кардем, бемориша гуфт ки ҳамин бемории саратон ай. Гуфт хай ина бо бурда дар лаборатория гузаронем, маълум мешава оҷа. Бурдем лабораторияда гузарондем, ҳамон гуфтаги врач баромад. муддати 2 моҳ шуд ки мо чӣ гирифтестем, табобати химиотерапия гирифтестем ҳамҷода. мана бо 2 рӯз пеш ай балиса ҷавоб доданд. Моро сига ҳам чӣ маблағе ки доштем сарф кардем, бо хеле бо ҳам қарздорам шудем, аз чандин одамо бо қарзам гирифтем. хай ака беморӣ агар накунӣ намешава, ина бояд ки вақту соаташ қатӣ бояд табобатша гирӣ. мо ҳоло бо ҳамун табибони ҳинду маслиҳат кардем, ҳама ина ҳисобу китоб карданд барои Ҳиндустон бурдани ҳамин писарчамон. дар он ҷо табобати ҳамин миқдори $15,000 мешавад. муддати 6 моҳ меравад ё зиёда аз 6 моҳ меравад. мо ҳозир ҳамин маблаға надорем. мо ҳозир тамоман агар ягон ташкилотҳои хайриявӣ бошад ё ки ҳастанд одамоне ки мисол мехоҳанд дасти кӯмак дароз кунанд, чӣ ҳай хуб мешуд ки ёрдам мекарданд, кӯмак мекарданд. иншоаллоҳ бод соз шава алиҷон, бод худо хоҳа обрӯи ҳамин ватан мешавад, бо бачаи банангу баномуса меҳнат мекунад, бод парчамбардори ҳамин миллату давлати мо мешавад. من میخوام کلان شد رنگ رسول واقف پرچم دولت را بالا بردارم در مسابقه برنامه اشتراک کنم.